тариқи ғайринақдӣ хизмат расонида метавонанд. ва худованд кунад ки ҳамеша ватани азизи мо дар чунин тараққиётҳо пешсаф ва пешқадам бошад. Бегузаштани граница то 3 маротибара иҷозат ҳастае ки патентша продлит кунад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман видеоро бо диққат гӯш кунед ва баъдан дар идомаи барнома ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бисёри шумо оиди финали конкурс савол медодем ва мо гуфта будем ки рӯзи душанбе рӯзи финала аниқ мекунем. имрӯз хушбахтона рӯзе расид ки мо финали конкурса аниқ мекунем. Бо диққат гӯш кунед. рӯзи 12 октябр ба вақти соати ҷумҳурии Тоҷикистон соати 21:00 дар ҳамин канал эфир мешава ва мо финала мегзаронем. фаромӯш накунем ки мо то рӯзи 12 билет намефурӯшем. 3-4 рӯз пеш ай 12 аллакай стоп билет мекунем ва ай пай печаткунӣ билетҳо мешем. ба ҳамин хотир гуфтанием ки нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардастен, охири билетҳо омадагай, ҳаракат кунен билетҳои худтона бихарен ки баъдан пушаймон мешен. барои шумо як бори дигар аксия мекунем ба 500 рубл 5 дона билетон метиҳем. ин ҳамин номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинен. дар ҳамин номери ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис Хуршедович мебурояд. сумтона партоен, чектона рӯӣ кунен, ҷошда билети шумо меояд. конкурс ҳамагӣ 74 дона приз дора. шанси бурд кардан бениҳоят калонай. ба ҳамин хотир бидроем билетҳои худтона бихарен ва мо хушбахтона рӯзи финала мондем. ба маълумоти ҳамаи шумо акнун як ахбороти нава мерасонем. роҳгиро дар шаҳри Хуҷанд бо QR-код пардохт карда мешавад. гуфта мешавад ки ширкатҳои мусофирбарии Хуҷанд талош доранд пардохти роҳгироро бо таври электронӣ роҳандозӣ намоянд ва омодагиҳо ба кор чунин шева идома доранд. чӣ хеле ки медонем дар шаҳри Душанбе махсус айни ҳол ҳамин гуна мақсад кирдорҳоро ба андеша гирифтесиянд. мисол мегирем, агар пештар спринтерҳое ки буд, айни ҳол ана ҳамун спринтерҳо бигем 50-60% аллакай бе кондуктор кор мекунанд ва дар шаҳри Хуҷанд бошанд тасмим гирифтанд ки ҳатто пардохт кардани роҳгироро дар ҳамин нақлиётҳои мусофиркашонӣ бо тариқи QR-код ба роҳ бимонанд. гуфта мешавад ки дар шуморе аз микроавтобусҳои мусофирбарӣ дар шаҳри Хуҷанд нисби як QR-код кодҳои бонкӣ идома дорад. яъне ки дар шумораи микроавтобусҳо айни ҳол насби QR-кодҳо ташкил шидааст. ва инчунин гуфта мешавад дар қадами аввал мо беш аз 130 ронандаро омода кардем ки барои мусофирон дар хатсайрҳои байнишаҳрӣ тариқи ғайринақдӣ хизмат расонида метавонанд. гуфта мешавад низоми пардохти онлайнии роҳгиро дар Хуҷанд дар ҳамкорӣ бо бонки Имон роҳандозӣ шуда, бонкҳои дигар низ метавонанд дар ин самт фаъол шаванд. бинобар гуфтаи масъулин, ширкатҳои мусофирбарӣ қарор аст то поёни соли ҷорӣ дар беш аз 350 мусофирбарҳо ки дар 30 хатсайри байнишаҳрӣ ва байниноҳиявӣ амал мекунанд, чунин низоми нави пардохт насб карда шавад. то охири ами соли 2023 дар шаҳри Хуҷанд тамоми микроавтобусҳо ва спринтерҳое ки ба мусофиркашонӣ машғуланд ана ҳамин гуна насб мекунанд QR-кодҳоро ва пардохташ электронӣ мешавад. тамошобинони азизу гироми қадр, мо хостем ки ҳамин хабарро ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. аз ин бармеояд ки ватани азизи мо рӯз то рӯз пеш рафтааст ва худованд кунад ки ҳамеша ватани мо пешсаф ва пешқадам бошад дар байни дигар давлатҳои рӯи дунё. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. инак нафарҳое ки мехоҳем ба границаи Қазоқистон сафар кунед бо нархи арзон, шумо метавонед ки дар ин ҳамин рақамҳо занг бизанед, омада шуморо аз дари хонатон мегирад, ба границаи Қазоқистон бо нархи арзон мебаратон. як кас нависонда: ассалому алайкум бародар, оиди бо трудовой договор кор кардан гап занед. ҳамихели гапу чапа ки вақти граница мегзарӣ, вақти баргаштан то 2 моҳ вақт дори трудовой договор карда кор кунӣ, вагарна на патент анулировать карда мешавад. вақте ки шумо трудовой договор доред, шумо граница намегзаред. вақте ки шаҳрванди хориҷӣ дар Федератсияи Русия қонунӣ кору фаъолият мекунад ва шартнома дора бо ширкати кории худаш, бегузаштани граница то 3 маротибара иҷозат ҳастае ки патентша продлит кунад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, мегӯянд ки аснавани акаву додар мешавад.
барои гирифтани паспорти Россия дар назар дошта бошӣ намешавад. танҳо бо тариқи аснаванияи падар, модар ё ки ҳамсар шумо метавонед паспорт бигиред. як каси дигар навишондаи ассалому алайкум мардум, чӣ ба ай хизмати модар ватан метарсен? рафта хизмат кунен, ин чӣ гапай мегрезен, мегарден, ватана ки ҳимоя мекунад? бале, ман тарафдори ҳамин гап мебошам. мо шумо ҷавонҳо бояд ки дар фикри пешрафт ва ҳифзу ҳимояи ватан бошем. як каси дигар навишондаи салом ака, чанд фарзанд дошта бошӣ ай хизмат озод ҳастӣ. дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар 2 фарзанд дошта бошӣ аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. як каси дигар навишондаи ассалому алайкум, ман дипломи духтурӣ дорам, метавонам паспорти Россия гирам. паспорти Россия дар ҳолате ки шумо дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доред, ба посолствои Федератсияи Русия дар шаҳри Душанбе муроҷиат мекунед ва шумо бо тариқи переселения ба воситаи анаҳамин ҳуҷҷати духтурӣ доштанатон дар муддати кӯтоҳ ба Федератсияи Русия равонатон мекунанд ва паспортон медиҳанд. диловар навишонда: ассалому алайкум ака, хизмат да 17 солаам мебарам? не. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ тибқи моддаи 37 синну соли даъватшавӣ ба хизмата аз 18 солагӣ муқаррар кардагиаст. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум бародар, агар апат паспорти российский дошта бошад, додар метавонад аз ҳисоби апаш гирад паспорти российский? не, мутаассифона намешавад. ба воситаи фарзанд танҳо падару модар метавонанд паспорти Россия бигиранд. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар бораи авфи маҳбусон ягон хабар мегуфтем. дар ин бора ягон информатсия нест ва мо низ аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мара соли 2020 выдворения карданд аз Россия, 5000 штраф карданд, ман штрафа наспоридам, чӣ мешава ака? штрафа наспоридан сабаб мешавад ки ҳамун муҳлат вақте ки ба охир мерасад запрети шумо кушода нашавад. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман курьер кор мекунам дар Москва, дар 3 моҳ 4 штраф кардам ДПС, 2 тояшро супоридам, 2 тояшро не, насупорам мешавад? не, намешавад. ҳар як административни правонарушение ки шуморо таъин мекунанд, шумо уҳдадор ҳастед ки ӯ пула пардохт кунед. тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.